ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азизи ман, бисёриятон мехоҳед кор кардан вале дар худ боварӣ надоред. Бисёриё маро менависанд, мегӯянд мо одам ёфта наметонем, биё як қати мо ҳамкорӣ кунем, мо шумода ҳама чия ёд метиҳем. Одам ёфтана, чӣ хел фарёд кардан, одама кор даъват кардан, тактикаи одам фарёдкуниро мо аввалин дараҷааш мода ёд метиҳем. Ба командаи шумо ранг командаи мо анам хел бақувват мешавад. Духтарако дер накунед. Дар ширкати атомӣ аллакай духтаро миллион кор кардастанд. мо шумода ҳатман олибол наличи дар дастмон пулро бигирем нишон метиҳем. Кабинетомон айна нишон додастем, чанқаи пул ҷамъ кардагем. ана касе мехоҳе командаи мо, марҳамат, рақамон дар рӯи экран бинависе. оиди кор мо пурра шуморо дар группаи корӣ мефаҳмонем. регистратсия бепулай, харид дар 6 моҳ кае хостӣ мекунӣ, даромади сразу харидкунӣ нест. хулоса ҳама шароит барои кори беҳтарин. марҳамат, ҳамроҳ шавед. алейкум дӯстони азиз, ҳаракати чой ма гирифтам, корвон омадем у тараф дарвозаи попушиё. Намедонам видеои пештарда гуфтам ё не, Шараф дар 20 рӯз 20 сентябр попушиш ҳолни даҳанаш воз шуда. Чӣ кардем? Омадам ина гирифтам шабо бурдам уро обратно дар автобус айра гузарондум. худама кор мерам. Ҳамҷода ма давай дар кораса чоқчои ки амушкафа тоза кардан дар кор. Ну эмульсия қати сафедиёша барои аму фур омадам. чоя партофта будам. нахӯрда будам шада ай серкори аёдум мепурвай сар мехезам уже термозда оби ҷӯш нест. ам чой дам нагда короче. бо ай сар кардам. Не ки хароб шудам, он результата нишон медам чӣ хеле ки гуфта будам тон. духтаро аёдум омада ки чизои вардаги рамонали распаковка кунам. Интай носки овардай духтаро шуда. Заноштам не намол духтаро шуда. Ман гуфтам мардак ин намол барои зимистон ин қадар хос духтар намол намекунад. бо тиброли хеле ин чизо гуфтам барои очам аёзи очамда мебарам ёра. пишак девона дорам. ҳар қати дифа кормора бине. чӣ хеле болишт мегирем. ҳоли ман мегумам барои гиҷо покупка кардисте. ду та иятта мешава. не айҳа махшуш кардам ай бугу худаш мегата. ина иёш. Амин. рихбате надодиам да ягон сом. танга надодиам мардакда. 10 сомон медодем. Омон. бояд давом буда медод. короче инаҳа. 100 сом буда иш фус намешида. болиш танимад. мешава. дала герои Германия мабдум фус мешид. дуча баяната мекардам хо мерафтам. охи фус мешава. а небо ина иш состарай ку чемо. чемаре фус. иша иш фарқ дора ки иш сахтмар шо. бои битова. ята болиз 10 та бегирем. не ки гуфт? рахшонда ба мехӯрад дитишино ҷойса фусфусака муста сумтку намёд чанд сумия? устар да сеташ дарс махо. не амиҷай дигаца. чи ай кум нишон чи? на ҷой наски омаде. ҳо кума бинам. мужской. мужской. чӣ хеле бигирем шағаус боша хай. қана мефурама. субҳи мо дар карвон. ма ҳар рӯз намҷаем. инаис ё 3 та 10 сом буда, инаис 10 сом. фабрикоша бояд тамом куна рухшо ба боғнаям кор буд. خلاصه دوستای عزیز ما باید کروپا میگرفتیم، بالش میگرفتیم، ماتراس میگرفتیم. اینجا اومدیم اینجا در لباسای فروشیده اینجا خونه آدما در خونهشون بیزنس کردیم. باراشون دیدیم های به حد خشونی کرده سوزکش معقولم شد.
ҳамаш хушрӯ борушон мо айҷа курпа гирифтем бо як гала бордошт курта мурта. Дӯстони азиз нигоҳ кунем мо чӣ қадар чиз ҷамъ кардем. Курпа, болишт, ҳамаи чӣ. Аз мебинед ино куҷо мераванд. Хулоса дӯстони азиз аллакаш мо пай бурдем. Как всегда вақте ки мо ягон сбор ҷамъ мекунем оилавӣ вай рост бояд тирма бурава. Курпа, болишт, туда-суда ҳай карочи вай ҷои нав кучондиян бузург меҳраб. Як каса гуфтанд чӣ мебиёрӣ болишт, як каса курпа, як каса матрас. Мада духтарҳо матрас ғалтида буд. Хушбахтона матрас бепул дастрас шуд. Янгам гуфт биёй хона барочи ҳанӯз. Хай матраса гирифтем. Ана болишта ма харидум, Рӯшон курпаша харид, дига чизоша майро, маниша, ҳама каса хай карочи ташкил кардем. И гирифтем тарафи ҳамон тирма бурдем. Ана дӯстои азиз бо мо иҷа омадем. Баъзеи мо қадар ҷо пайкар рафтем. Блинчик дошта иҷа онаҳа. Пайкар барои блинчик омадем, блинчик надошт. Ана мо қанун гирифтем, нун. Даромад дута блинчик хӯрдестам. Orada 400 grammış kalsın. 400 gram. Öyle de ya fırşanda marda kam siz cümlede samam gum ki marda siz son mega ve sarı libos ve bir mega ve bu ki da nalog şida da bari ja nalog ay ko Bizim mekul tadı kapıyı. ne başkanım Ne mayda koş. Dostoни aziz мо бурдем спордем чизора омадем. Я занак мега ки курпа мумкинай мега болишт. Махсум фораки хешуда мягкий пастель, болишти мулоим, курпаи хушрӯи тоза хора ва конечно мумкинай. Чизи биёрим мумкинай. Таҷа ягон чи зиёдтӣ нестай. Чӣ шуда тафорат сурдаг насид? Дӯстои азиз мо майда омадем 8 этажа. Солое ки бо зиндагӣ мекардем дар иҷа мефтам бра 8 этажа хлеб биёр. Не, хеле гуфтам. Хлебхарӣ мерафтӣ гуфта синфи 2-3 будагӣ мадада. Бояд ки магазин пеши мактаби 11 агар дар уҷа набошад, бояд меомадӣ 8 этажа. 8 этажа барои чӣ? Барои ними здания 8 этажа. 4 та буда болош поянда бо дӯстии халқҳо навистагӣ будагда. Ман ҳама надписҳоро азёд кардагӣ будам. Дар болои шӯрои олии таҳрир навистагӣ буд. Плани 5 соларо пеш аз муҳлат иҷро мекунем. Дар болои ни чи цекам я надпис дига буд. Пролетарҳои ҳамаи мамлакатҳо як шавед буд. Хеле надписҳо буд. Ман барои чи ҳама надписҳоро азёд медостам? Барои ки ман полшувӣ мерафтам. Ай ба ҷои очам уже ай синфи 3-4 ма кор кардагим, меҳнат кардагим. Шумо мара фақат мегӯед бла-бла мекунӣ. Очам полшувӣ да чам регистратсия кардам. Дар библиотекаи Фирдавсӣ кор намекард. Худша регистратсия кард. Ай ба ҷош ман Ҷамшед мерафтем. Ҷамшед полора мешушт. Зал чтения, куҷои китоб мехонад. Ман бояд столора чӣ мекардам? Тоза мекардам. Бегаё мерафтем да. Бегаё бояд бири бушӯи тайёр кунӣ, то пага уже одам биян мактаб дарсош нахонад. Анам регистрация мекард коргарое ки кор намекунад. Кодам хеле кора мо мерафтем мекардем. Мо бисёр вақт пиёда мерафтем, троллейбуси якдам мерафтем. Библиотекаи Фирдавсӣ. Ана баъдам унҷа уже ҳама чиҳо мехондум. Ина наҷашинаса дружба ина нагуфтум. Ҳамурат ба русиша эс нависагӣ буд. Ина ҳа дӯстии халқҳо поянда буд. Ба вайш нависагӣ буд ба исмиш. Ай исмиш чимчи дружбаи карочи ҳамин ман азёд медонистам барои ки بعد میرفتی جواشکا میگرفتی بالا استوری هم درسی. ای بو میرفته جواشکا دامون میگفتم میخویدن. آیا چون بومدگی رو بویو. نه ما دایادم نیست ایش نکی. من که کالون ترک دمیرنگ گادوچه نبود مایدان نبود من اونجا کالون تر بودم. آز میبینم آیسی چی نمیسته که اگر نتپسه نگرفته باشه. دوستای عزیز. گفتم دوستی خلق‌های اینه ها من دروغ نمیگم من این نتپیسا رو از سال سیوز ازیاد کردگیم من اینجا خلب خری میومدم هر روز پاینده با دوستی خلق‌های چیمچی کروچی این رو من ارخیف شما دانشو میتونم گوزده اومده مروه